Озвучил The Hunter. Пистача чхели. Нома чия? Кина. Кина, кина накнима. Пранк бо велики бобогӣ. Э, мардум, ҳамин китобхона куҷо дай? Китобхонаи миллӣ бидай, чӣ бидай? Он амусы. Амусы? Раҳмат, бабуся. Великат маъқул шид. Гап нест. Яъне бесе бахшиш. Бахшиш? Исе. Ҳад гумша наҷиқим табо. Бебеб. Бобо велик да гап нест. А? Ман бобот нестам. Бахшиш. Бахшиш, духтарако. Намехоҳам тагждамонӣ. Ғами моро мехӯра. Бародар, тая ҳай кинем. Э? Чӣ гуфтӣ? Хандондиш. Хелен, духтарако. Салом, чӯ кадистӣ? Ҳамчиниш кадистам. Ҳозир бесен то мехӯрам миём. Номи чиай? Обе разворот кунам аввал. Хелай. Номи чиай? Номам Хуан. Хуан? Ҳа, ай ту? Карли. Ай ту риҷтарӣ мефурӯӣ ба? Ялинга ҳуч мекунӣ, ба хез мегирӣ. Ҳатиёт ки. О, салом. Ай шиносоӣ шодум. Мана намегӣ. Ай, момата салом бугӯ. Салом. Великат маъқул шид. Раҳмат. Исмта бугӯ. Ҳавлӣ. Салом, Ҳавлӣ. Я суратат гирам. Гап нест. Тез бигӣ, нафасам гирифт. Асали хирс чӣ хеле? Салом. Э, чӣ хеле? Номи чиай? Салом, Анна. Номи ман Хуан. Ай ҳамон баромадам, дастом часпак, агар ин даста меҷиқидум. Иқай великити калонай? Ман метарсам. Мара як ҷои дигамам калонай. Фонатан бипар бишин дар чархаки пешум. Чархаки пешин барои ман калони бадай. Пас аз як соат. Хеле. Соз, ту чӣ? Меша. Исмта бугӯ. Чикота? Ман Хуан. Салом. Самокати зур. Аҳа. На онҷа велики ман бирам ман бигирамаш. Балончот маъқул шуд, гуфтам я салом тем. О, раҳмат. Замокут ҳуяй. Ҳой? Ҳо. Раҳмати калон. Ягон чи набардошта бошанд шид. Кадом су рафтестӣ? Бояд китобхона бирам, тайёрӣ бинам камтар. Мешӯхӣ? Ҳо, экзаминҳо сар мешаванд. Ягон ҷода кор мекунӣ? Дурӯға нагӯ, и велики ту нест. Чӣ? Ман и велика дидам, ай ту нест. Ай хидмай. Бешӯхӣ? Ҳа. Хай, майли. Ман бояд бинам, ку ту болои чӣ хез мегирӣ. Бояд бинам. Мара дарсом тамом шуд, ака устоста. Чӣ? Намдари хона мерам. Гуфтанӣ ҳар рӯз тамхи мери мебиёӣ. Медонӣ чӣ? Ҳар хел рӯз ҳар хелай. Оста бобара наҷиқӣ. Тура чизет калони бад будай. Вау! Майли, хай, то боздид. Агар видео маъқул шуда боша, лайк бимонед, подписаться кунед, хуа наздиқ накунед. Раҳмат, ки то охирша тамошо карден. Хай, медонед на чо кан дар корай. Ва дар охир аму колокольчика ябора ранги аму панда фикр карда бизанед. Бить, да? Ты кто такой, а? Че ты можешь-то? Ты никто, понял? Ты моего друга обидел. На тебя надвигается буря, атака бешеных лап. Давай, я расплываюсь у тебя в глазах. Ты еще не видел медвежий стиль, только молящегося богомола. Или стиль обезьяны. У-у-у, а, а! А может порвать тебя супер-пупер змеей, а? Да бей же ты! Ладно, ладно.